духтаро бовар кунен шок нагуфта намешава. Ира бинен 300 сомона анамхе комплектаки фасон брукушкати айбо 4 та чи дора 5 та дора акция шидагай то 30 июла успет кунен нархш 100 сомон шидагай. Марҳамат боро ҳамаш бори Туркияи магазинда ина марҳамат биёен нархҳои беҳтарин кати харидорӣ кунен 100 сомон. Ира бинен охи духтаро бо размерошам размерои хушрувай. Ай ҳами чанд сола сар мешавад ҷон? Ай 3 сола сар мешавад то 8 сола 9 сола. Ай 3 сола то 8 сола 9 сола моделлора диден. Ира бинен охи пиҷак миҷак ҳамаш хулас 100 сомон. Шок бозори Корвонтарафи Тило бозор байни 8 9 дарвоза даян ряди магазинои шишагӣ да духтаро сеюм магазин мешава. Нигоҳ кунен и акция то 30 июлай. Яке успет кунен мумкин як рӯз даво тамом мешава. То 30 июла успет кунен биёен инами чизе ки мегирен 50% арзон шудагай. 300 сум 150 сум 200 сум 100 сум 100 сум 50 сум хулас ҳама чизошон як баробар арзон шид. Биёен духтаро доставкам доран рақамашон ҳаст дар экран марҳамат муроҷиат кунен. Аз аксияи 50% қафо намонен духтарако нигоҳ кунен. Ин амино 150 сомона платишкои туркиян ҳозир 70 сомона 70 сомон шидагай успет кунен пахтагӣ то 30 июлай и акция баъд бора ҷамъ мекунанд кӯдакон мактабӣ мебиёяд иҷа. Хулоса нигоҳ кунед ина ино бошад киртачои 100 чанд сумай 250 сумай ҳозир 120 сомон шида. Ина 120 сомон шид. Марҳамат лёнаи материалошам пахшрува ина меоям 120 сомон шид. 250 сомона борошам ҳамаш бори туркиву гуанҷоай. Марҳамат биёен аз наздик бинен беҳад арзон шидагай. ҳар он чизе ки мисол 300 сум буд 150 сум шид. 100 сумаш 50 сум шид. 200 сумаш 100 сум шид. Инами 50% тамоми борошонда акция рафтистай ҳамаш арзон шидагай. Успет кунен инаи тарафа бинен да духтаро аз навараждони сар карда то подростковира ҳар он чизе ки мебинен ку унам костюм руко чанд сум мисол Я 300 да 100 сум ямети. Ина 100 сум ва ира биёҷи догона навор кунем. Тамошо бино дидана 100 сомон шида 300 сомона. Аксара бо раҳмуш марҳамат биёен бозори Корвонтарафи Тило бозор байни 8 9 дарвоза ряди магазинои шишагӣ сеюм магазин. Шок духтаро нигоҳ кунед 50% акция рафтестай анам хеле босакои фасони туркира диден инами 150 сомон буд аксияда 70 сомон шидагай то 30 июла. Ин магазин бояд либосои мактаби биёра барои ҳавай ҳар он чизе ки доран 50% арзон шидагай. Ина марҳамат ина мино 150 будан ҳозир 70 сомон шидан. Успет кунен харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон мекунанд. Беҳтарин акция ира бинен шаишда хушрува шаишда хушру моделако беҳтарин. Ана 180 сомон буд духтаро ҳозир 90 сомон шидагай борои фасон. Бозори Корвонтарафи Тило бозор даян байни 7 сомон 60 сомон шидагай. Тарафи Тило бозор байни 8 9 дарвозаи реди магазинои шишагӣ духтаро сеюм магазин. Марҳамат номерошон ҳаст дар экран. И чанд сумай 180 90 сомон. Ина ино 180 90 сомон шидагай. Ино дар ин магазин на танҳо навараждёни балки размеро то подростковира ҳастай духтарона писарона. Ина биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен. И хеле акция ягон ҷода нест успет кунен духтаро нигоҳ кунен то 30 июла акция рафтестай. Инам куртои турецки оригинали подросткови ки нархошон 350 сомон буд бори брендай духтаро 50% акция рафтестай нархош 180 сомон шидагай. Ина марҳамат биёен аз наздик бинен размеро ҳаст ҳамаш ё ки нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвонтарафи Тило бозор даян тарафи Тило бозор духтаро байни 7-8 дарвозара ряди магазинои шишагӣ ряди магазинои шишагӣ медорен сеюм магазин ҳамаи цветош ҳамаи размерош ҳаст то подросткови размеро ҳаст. Хулоса нигоҳ кунед духтарона писарона ҳар он чизе ки нами магазинда мебинен ку ҳамаш 50% акция дафтидагай ҳама чизаш арзон шидагай. Успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. Духтарако эълон то 30 июла акцияи грандиозне рафтестай марҳамат успет кунен биёен ҳар он чизе ки мебинен 50% акция 200 сомона бор 100 сомон 100 сомона 50 сомон. Хулас биёен бозори Корвонтарафи Тило бозор байни 7-8 дарвоза ряди магазинои шишагӣ мешава. Инами сеюм магазина марҳамат ина
ворид гаштем сеи магазин ози дохил медроем аз дохил ма шумо да нишон метам духтарона писарона ҳама намуд боро ҳастай борошон ҳамаш бори туркию гуанҷӯай либосои мактабӣ меброранд барои ҳавай то 3 июла метавонен биёен инам хе киртои фасон падрастковиам доранд диден ҳам хе хушрӯай борошон ҳамаш брендай духтаро 200 сима мисол 100 сум штагай 100 сима 50 сум 300 сима яса 50 сум инами 50% скидка тамоми борои оригиналда инами намуд ва инами намуд киртои лён мепурсам бисёриё диден инҷа да будай дидена духтаро успед кунен биёен омада наметунен рақамашон ҳаст нависен дарава как шумо да доставка кунанд